ассалому алайкум, ватанони азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо. Дӯстои азиз, имрӯз як эълон дорем, кор барои модаро, хоҳаро, яъне барои заифо дар шаҳри Екатеринбург. Дӯстои азиз, 5 нафар ё 6 нафар духтар лозим ҳозирашпа дар Ленина улица, Ленина 51, номери менеҷера мемонам, Людмила Петровна ном дорад. Ойлик 26 000, шанбе якшанбе оддих, питания дар дарунаш. Як бургерная майда аст, ҳаму бургерная баъдан аз то рӯзои душанбе оянд бошад. Баъд ба институтҳо, хато накунам, институтҳои Уралски ба роҳӣ мекунам. Уралский институт ба Уралский федеральный институт, зарфшӯӣ, полха, корҳои занона. дӯстои азиз, агар иҷозат бошад ҳамин наворо падлиса кунед, шояд як хоҳар, як модар ба ҷои кор таъмин мешавад. иншоаллоҳ сабуба мегирем. номери Людмила Петровна дар зери навор мешавад. занг мезанед, аз номи Ҳусейн мегӯед, номеротона дод, иншоаллоҳ ба ҷои кор таъмин мекунад. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед.